мавсими соли навӣ ба поён расид ва театрҳои душанбе ба нақшаи муқаррарӣ баргаштанд. бинои театри лоҳутӣ ҳоло ду ҳайати эҷодиро ба ҳам оварда. соли гузашта ба сабаби валангор кардани бинои театри Маяковский ҳайати он ба ин гӯша кӯчид. дар ин вазъ Хуршед Мустафоев, яке аз ҳунармандони матраҳи ин театр, бо ҳунармандон дар ҳоли таҳияи намоишномаи «Исьёни арӯсон» аст. актёрҳо марҳилаи қироати матн доранд. ин лаҳзаест ки ҳунарманд тимсоли меофаридаи худро меомӯзад. дар ин толори сард ҳунармандон маҷбуранд бо либосҳои гарм тамрин кунанд. ҳама барои театр, ҳама барои тамошобин. масъулини театр мехоҳанд чиптаҳо барвақт ба фурӯш гузошта шаванд ва ба намоишнома тамошобини зиёд биёяд. инро ҳам як талоше барои таскини дил метавон номид, чунки кайҳо боз даромади театрҳо аз ташрифи тамошобин вобаста нест. давлат кӯмак мекунад. ба қавли масъулон, дер боз мардуми тоҷик роҳ ба театрро гум кардааст. ба театр намеравам. барои чӣ? чунки ман намоишномаҳои театри Маяковскийро меписандам. мутаассифона онҳоро ба ҷои дур аз хонаам кӯчонданд. ба театри лоҳутӣ боре ҳам нарафтам, чунки ман рӯззабонам. шумо медонед ки театри Маяковский ҳоло дар лоҳутӣ ҷойгир аст? ҳамин ҷо? не, намедонистам. наход. директорашон кист? гулнора. о, чӣ хел нағз. ба назар мегирем. ташаккур барои мужда. бо вуҷуди он ки дар театри лоҳутӣ намоишномаҳо бар тибқи ҷадвал зиёданд, дари хазина баста, касе ҳам ба он наздик намешавад. суоли мо ба раҳгузарон ба театр мераванд ё не ҷавоби кӯтоҳ дошту озордиҳанда буд. умуман хостем аз вазъи дигар театрҳо хабар бигирем. мо ба театри академии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ омадем. инҷо достони Комде ва Маъдан бар либретои Абдусалом Деҳотӣ ва мусиқии Зиёдулло Шаҳидӣ намоиш дода мешавад. нақшаи ҷойгузинии театрро ба мо медиҳанд. мо метавонем интихоб намоем. мебинем ки қатори якум банд аст, дигарҳо на. мо аз қатори дуввум интихоб мекунем. хоҳиш дорем аз қатори дуввум 13 ва 14 ҷойро ба ман бидиҳед. хазинадор ба мо гуфт ки то ҳол 300 чиптаро донишҷӯён хариданд. маъмулан онҳо бар тибқи барномаи соатҳои фарҳангияшон инҷо меоянд. чиптаҳо арзонанд, 15 сомонӣ нарх доранд. моро кормандони театр ислоҳ мекунанд ки ин арзиш барои тамошобини калонсол буда, барои кӯдакон 10 сомонӣ аст. намоишнома соати 5 аср оғоз меёбад. мо чанд соат пас худро ороста ба намоиш омода шудем. мехоҳем бубинем аз онҳое ки чипта хариданд чанд нафарашон ба тамошои намоишнома меоянд. ҳамчунин мехоҳем бубинем ки сокинони Душанбе ба опера алоқамандӣ зоҳир мекунанд ё на. Комде ва Маъдан бори аввал соли 1960 намоиш дода шуд. он аз рӯи асари Абдулқодири Бедил таҳия шудааст. он як достони ишқист. дар маркази он мавзӯи инсони озод меистад ки бо зулм мубориза мебарад. намоишнома хуб таҳия шудааст, ҷолиб аст. аз чаҳор як ҳиссаи толор пур аст. аксари донишҷӯён ва мактаббачаҳо инҷо ташриф доранд. иттилоъ гирифтем ки ба онҳо чиптаҳоро ройгон доданд. танҳо ман будам ки 2 чиптаро харидам. операи Комде ва Маъдан ки аз 5 саҳна иборат буд, ба анҷом расид. ин асар 1.5 соат давом кард. мутаассифона на ҳама тамошобинон Комде ва Маъданро то охир тамошо карданд. аксари онҳо дар байни намоиш баромада рафтанд, ки як амали номақбул ва барои ҳунарманд таъсирбахш буд. дар охири намоиш ман тамошобинонро шумурдам. 32-34 нафар боқӣ монда буд. мо ки давоми ин чанд рӯзи шоҳиди заҳмату талошҳои ҳунармандон будем,
бо чораҳои худ боз ҳам рафтем ба суроғи онҳое ки ин ҳама воқеаҳоро қариб дар ҳар як намоиш мебинанд ва сабабҳои наомадани мардумро ба театр медонанд. аз ӯвони кӯдакӣ ба инсон меҳр ба ҳунаро ташвиқ бояд кард. На танҳо кӯдаконро, балки волидайни онҳоро бояд тарбия намуд. Мардуми мо бефаҳм нест, бузург аст. Дардманд аст, ки мо ташаккул намеёбем. Мо омӯхтанро бас кардем. гулнора ахмедова соли 1997 инҷониб дар театри Маяковский кор мекунад. ҳоло вазифаи муовини директорро ба уҳда дорад. ба таъбири худи ӯ 20 сол гузаштааст аз он рӯзе ки ӯ ба беморие бо номи театр гирифтор шудааст. мегӯяд ки имкони тиҷорат дошту карьераро сохтан, аммо зиндагӣ ба хотири саҳнаро тарҷеҳ дод ба ҳама чизи дигар. ӯ мегӯяд театри тоҷик ба марҳилаи нав ворид шудааст ва барои устувор шудани он, тамошобин ёфтани он ҳунармандон гузаштҳое бояд кунанд. бо нигоҳҳои кӯҳна ба мушкилоти ҷадид нанигаранд, балки барои офаридани тамошобини худ талош варзанд. мо тамошобини хуби худро дорем. онҳо худашон меоянд, мо қариб касеро даъват намекунем. шукри худо, аллакай фарзандон ва набераҳои онҳо ба театр меоянд. то вақте ки ин гуна тамошобин ҳаст, театр холӣ намемонад. Пока такие люди есть, залы не будут пустовать.